Эй! Эй! Vai, blai, moșii soma. Cum să vadă să? Vai cum să? Ce să faci? Pata, vai o que jodro vai dică. Vai aqui que pata nu știu. боронҳои пайдарпай дар ноҳияи вахш муҷиби селоба ва обхезӣ гардида бар асари ин ҳодисаи табиӣ ба хуҷагии халқи ноҳияи вахш хисорот ворид гардид. бар асари обхезӣ аз рӯи иттилои намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи вахш беш аз 50 хонаи истиқоматӣ дар ҷамоатҳои деҳоти машъал, бисолагии тоҷикистон ва ваҳдати ноҳияи вахш пурра хароб гардида мутаассифона як нафар талафоти ҷонӣ низ ба қайд гирифта шудааст. боришоти сел ва обхезӣ дар маҷмӯъ ба бештар аз 4000 гектар заминҳои киштзори ноҳияи вахш таъсири манфӣ расонидааст. ҳамчунин пулҳои байни деҳаҳо, истгоҳҳои обёрикунӣ ва канали калони қумсангир аз ин ҳодисаи табиӣ зарар дидааст. шаби гузашта боришоти вазвин шуд. тамоми хоҷагиҳои минтақаи ноҳияи вахшро аз қабили се ҷамоате ки имрӯз хисороти калон диданд, ҷамоати бисолагии истиқлолияти тоҷикистон ва ҷамоати ваҳдат, ҷамоати машъал хонаҳо чапашиданд. дар ин ҷо заминҳо кишт ҳама вайрон шудагӣ, талафоти ҷонӣ ҳам дар инҷа ба қайд гирифта шудааст. бо дастгирии мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати ноҳияи вахш дар ҳамин минтақае ки ҳозир зиёда аз 50-60 хона дар ҷамоати бисолагии истиқлолият дар деҳаи иттифоқ ки хонаҳо ҳама зери лойлақа монда чапашиданд. дар ин ҷо кӯмаки моддӣ аз қабили орду равғану ташкил карда шуда ба мардум расонда мешавад ва мардумро ба хаймаҳои муваққатӣ таъмин карда мешавад. аллакай мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи вахш сокинонро ба ҷои бехавф кӯчонида барои таъмини онҳо бо ғизо ва ҷои хоб чораандешӣ доранд. бо дастури ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи вахш ба ҳар як оилаи зарардида орду равған ва дигар анвои ғизоӣ кӯмак расониданд. дар назар аст ки барои зарардидагон шаҳрчаи хаймаҳои муваққатӣ ташкил намуда шароити мебаъдаи зиндагии онҳоро таҳти назорати ҳамешагӣ қарор медиҳанд. боронҳои сел бештар аз 1 метр ба манзилҳои сокинон обу лоиқа ворид карда дар бештаре аз ин хонаҳо имкони зиндагии баъдӣ вуҷуд надорад. дигар иншооти ёрирасон ва заминҳои назди ҳавлигӣ низ зери обу гел монда намоядагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода зарари мавҷударо дар фурсатҳои наздиктарин муайян хоҳанд кард. дар натиҷаи обхезӣ хеле зиёд чорвои хонагӣ низ талаф ёфтааст.
Аллах говорит в Священном Коране: не забывай своего удела в этом мире. Имам Куртуби говорит: твой удел этого мира — это саван. То единственное, что ты возьмешь из этого мира с собой, это саван. Ты оставишь все позади себя. Свою машину, банковский счет. Ты ничего не возьмешь. Свою популярность, свои красивые дома, власть. Все останется позади, когда ты направляешься в могилу. То есть 2 куска материи и больше ничего. И это реальность этого мира. Но мы часто обманываемся этим миром. Есть один из самых прекрасных примеров, и я приводил этот пример очень часто, касающийся реальности этого мира. Это пример имама Газали, рахимуллах, о человеке, который пробирается через джунгли. Он оглядывается назад и видит, что его преследует лев. Он бежит, подбегает к колодцу и прыгает в него. Когда он падает, то хватается за канат и вздыхает с облегчением. Затем он смотрит и видит, что лев над ним ждет его. Он смотрит вниз и видит большую змею с открытой пастью, которая ждет, пока тот упадет. И все, что у него есть, это канат. Потом, через некоторое время, он видит черную и белую мышь на веревке, которые начинают грызть ее. Над ним лев, под ним змея. Единственная поддержка — это веревка. И ее сейчас начинают грызть. А перед собой он видит соты. Смотрит на эти соты и кладет палец туда. Берет мед на палец, затем на язык и пробует на вкус. Сладость меда моментально заставляет его забыть льва, змею и 2 мышей. Имам Газали, рахимуллах, говорит: лев — это смерть, которая всегда преследует тебя. Змея — это твоя могила, в которую упадет каждый человек. И если это хороший человек, то он окажется в райских садах. А если он плохой, то он будет в яме ада. Веревка — это его жизнь. Черная мышь означает ночь, а белая — день. И они постоянно грызут на протяжении твоей жизни. Что касается меда, то это дунья, этот мир, мирская жизнь. Человек пробует сладость жизни и забывает смерть, забывает могилу. Он забывает о том, что придет день, и он умрет, и ему придется стать перед своим Создателем. И это реальность этого мира.